салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 23 октябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Сафорати Тоҷикистон дар Қоҳира хабари боздошти 4 шаҳрванди Тоҷикистонро тасдиқ карда мегӯяд, ки машғули таҳқиқи ин ҳодиса ва ҳам кӯмак дар риояи ҳуқуқи боздоштшудаҳо аст. Ин 4 нафар шаби 19 ба 20 сентябр дар минтақаи аҳромоти Қоҳира бо сабаби дарбордони мошин ошкор шудани ашёҳои ба гуфтаи мақомоти мисрӣ машкук дастгир шуданд. масъулини консулгарӣ мегӯянд баъди мулоқот бо шаҳрвандони Тоҷикистон машғулият ва ҳадафҳои сафари онҳо ба Миср маълум хоҳад шуд. рӯзи сешанбе Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва чанд давлати арабӣ амалиёти ҳавоиро зидди ҳадафҳои гурӯҳи давлати исломӣ дар Сурия шурӯъ карданд. гузоришҳои соатҳои аввали баъди шурӯъи амалиёт ҳокист, ки аллакай 14 ҳамлаи ҳавоӣ бо истифода аз ҳавопаймоҳои ҷангӣ, бомбафканҳо, ҳавопаймоҳои бидуни халабон ва мушакҳои тамагавк анҷом шудааст. гузориши Пентагон мегӯяд, ки дар натиҷаи амалиёти ҳавоӣ шуморе аз ҷангиён, қароргоҳи марказиву тамрингоҳҳо, ҳамчунин ситоди фармондеҳиву захирагоҳ ҷангиён ва маркази моливу маҳалли нигаҳдошти мошинҳои ҷангии онҳо хароб шуданд. ва барои суҳбати муфассалтар дар ин бора ба студия Сергей Данилочкин, раиси бахши ироқии радиои озодиро даъват мекунем. салом Сергей, мо медонем, ки дар ин амалиёти Пентагон давлатҳои арабии муттафиқи Иёлоти Муттаҳида ҳам ширкат мекунанд. манзур Урдун, Арабистони Саудӣ, Баҳрайн, Қатар ва Имороти Муттаҳидаи Араб аст. айни замон Русия аз ин амалиёт интиқод карда гуфтааст, ки он тамомияти арзии Сурияро ба ҳам мезанад. оё мавқеи давлатҳои дигар, ҳамсояҳои минтақаи мисли Эрон ба ин амалиёт маълум аст? Первая реакция России была достаточно осторожной, хотя и укладывается в вокуниши аввали Русия муҳтотона буд. ҳарчанд ба хати ин маши стратегии идораи равобити хориҷии ин кишвар комилан мутобиқат мекунад, вале аз назари манфиатҳо агар баҳо диҳем, Русия барои мубориза бо гурӯҳи давлати исломӣ дар дарозмуддат бояд манфиатдор бошад ва шояд дар оянда мавқеашро тағйир диҳад. сабаби ба ин маърака ҳамроҳ шудани давлатҳои арабӣ ҳам қобили дарк аст. онҳо ҳам мехоҳанд, ки ин гурӯҳ заиф ва хунсо шавад, чунки ба тамомияти арзии ин кишварҳо таҳдид мекунад. мавқеи Эрон ҳам хеле рӯшан аст. Теҳрон манфиатдор аст, ки ин гурӯҳи таҳдидкунанда ба режими Башор Асад нобуд шавад. шояд дар марҳалаи муайян Эрон ҳам зидди ин гурӯҳ сафарбар шавад. масъала фақат дар он аст, ки то куҷо Эрону Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар амалиёт зидди ин гурӯҳ муттаҳид мешаванд. феълан аз рӯи вокунишҳои Амрико бармеояд, ки Эрон ҳоло танҳо аз ҳодисаҳо назорат мекунад. Судя по первой реакции, особенно с американской стороны, Иран является наблюдателем. ба фикри шумо дуруст аст бигӯем, ки ин амалиёт баёнгари он аст, ки дигар роҳи мубориза бо гурӯҳҳои ҷангӣ вуҷуд надошт ва амалиёти ҳавоӣ танҳо роҳи муассири муқобила бо ин ҷангиён аст? В данной ситуации об эффективности этой операции можно будет судить по прошествии какого-то времени и также по тому, как эта операция... муассир будани ин амалиётро таҳаввулоти оянда нишон медиҳад. таҳлилгарони низомӣ мегӯянд, яке аз корҳои аввалин дараҷа ин мешавад, ки назоратро дар қаламроҳҳои аз зери нуфузи давлати исломӣ озодшуда аз даст надиҳанд. масъала ин аст, ки ин масъулиятро кӣ анҷом медиҳад? ғарб ишора кардааст, ки нияти ворид кардани нирӯҳояшро ба минтақа надорад. ҳатто мушаххасан аз нирӯҳои давлатии Ироқ ва низомиёни пешмарга лаб кушоданд, вале суол ин аст, ки оё низомиёни ироқиро таҳти кадом мақом ба Сурия роҳ хоҳанд дод? ин ҳолат вазъи президент Башор Асадро ҳам мушкил кардааст. аз як сӯ ӯ манфиатдори нобуд шудани ҷангиён аст, аз тарафи дигар бояд вонамуд кунад, ки контроли тамоми қаламроҳҳои кишварро зери даст надорад. Сурия мебояд бо Ироқ масъалаи вуруди нирӯҳоро ба хокаш баррасӣ кунад. шояд иҷозати созмонҳои байналмилалӣ ҳам барои тавсеяи ин амалиёт зарур шавад. Наверное, потребуется мандат международных организаций для расширения этой операции. ташаккур. Сергей Данилочкин, раиси бахши ироқии радиои Озодӣ бо мо суҳбат мекард. масъулони вазорати тандурустии Тоҷикистон ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Бонки ҷаҳонӣ дар ҳамоиши натиҷаҳои аввали лоиҳаи рушди хизматрасонии тандурустӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ карданд. ба гуфтаи масъулони вазорати тандурустӣ, лоиҳаи рушди хизматрасонии тиббӣ, ки бо дастгирии молиявии Бонки ҷаҳонӣ амалӣ мешавад, мақсади беҳтар намудани хизматрасонии модару кӯдакро дар бар мегирад. як масъули барнома дар бораи натиҷаҳои корашон гуфт: Har як доктор индикатор 9 индикатор дорад. Ҳамин 9 индикатор қати кор карда истодааст. Якум индикатор қати мана бачаҳо ҳамаша имкони нақс шуд то 100% рафта истодааст. Мана
کسال‌های مثل شوربالندی خون در خانش یافته همینجور تفاوتی در خانش سر شدگی. نتیجه های اولی تطبیق لایحه را متخصصان قناعت بخش ارزیابی کرده گفتند که برای اجرای آن نزدیک 20 میلیون دلار اختصاص می شود. در شهر دوشنبه مدت است قهوه‌خانه با نام ادناکلاسنیکی عمل میکند. مالکان این اینترنت کافه با پیشنهاد استفاده مجانی شبکه جهانی اما میگویند برای استفاده اسم معروف سایت معاشرتی اجتماعی از مأموریت ادناکلاسنیکی اجازت نگرفتند. ضمناً شبکه اجتماعی ادناکلاسنیکی از تاجیکستان 500,000 مشتری داشته 350,000شان فعال بودند. مسئولین قهوه‌خانه هم نام میگویند که این اسم برایشان در تبلیغ با سرعت شرایط کار و خدمت رسانی مساعدت کرده است. برای دیدن شکل پرره این نوار و دریافت اخبار بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و